Tojikiston va pesh. И дас пуша кодас да не кафатанда Душмани тоджик удара капатанда Ҳаракат ба пеш қати команда ҷони мадахеш ҷонам амватанда парчаме тоҷики боло и сарда и фахра ман бародарам дасти парки зар бара нахра вақте ки довар ишора кадак старта брати мара пошта тори поай сарамот бистарда дора бовари ма бояд шавам номбардор шиор як шиор зиди номардо ҷои аввалин ба суруди милли да гӯш май хуни тоҷика бояд ки набина душман захми дасти ма и натиҷаи корай қувваи сомона ҳар якам забонам дора ман бояд ба сари баланд бугу ма тоҷикам ва қувваи тоҷик бояд ҳарифора ҷиқам Bismillahirrahmanirrahim. Og'aynilar, alhamdulillah, behsob shukr. Avvalo Xudovand ki sizlarning barakatlaringdan, sizlarning tillaringdan alhamdulillah behsob shukr. Mana qishloqlarimiz obod bo'lyapti, atfallar bo'lyapti. Alloh taolo avvalo sizlarga uzoq umr bersin, mushuklar oson bo'lsin, bemorlarga shifo bersin. Nima yaxshi niyat qilgan bo'lsang, Alloh taolo niyatingizga yetaveradi. Ya Alloh, ya Rahmon, ya Karim, ya Nur, ya Haqq, ya Mannon, ya Hannon, ya Zal Jalol val Ikrom. Birahmatka ya Rahman. Alhamdulillah. Ҳаракатам накард чувакма ба нияти шикастани арифам дар ринг мо тоҷикем брат ба забони форси дари намегардем қафо фақат ҳаракат ба пеш наметем гардан да пой мудодари акеш мисли қаҳрамоное ки то имрӯз буда нарафтан намемонам тоҷи сари тоҷики ма афта ма соябони сари ту мешавам монанди дарахт намемонам брат ба мони дарахт да майдоне ки иборат ай чорклан ҷоки ҳаштай то имрӯз ягон тоҷика тарси худаш накаштай пирӯзии мара ҷашн мегирам миллатам ма бояд пирӯзии шаратида натам тоҷико ба пеш тоҷико ба пеш тоҷико ба пеш тоҷико ба пеш ҳама тоҷико ба пеш тоҷико ба пеш